аслом алайкум азиз. дар ҳадиси пайғамбар омаде аст ки касе аз шумо мункарро агар дид, чизе ки ман кардаро дар дини ислом ӯро бояд ки тағйир диҳед, ё ки бо забонаш бояд гӯяд, ё ки бо дасташ ёрдам кунад, ё ки дуо кунад дар ҳаққи инсон. ман дар ҳамин Россия мутаассифона дар тоҷикои худмон дидам ҳамин чиро одатро мушкилкушо мегӯянд. агар фаҳмидагӣ бошем, мушкилкушо мекунанд рӯзи чоршанбе. ман инро дар ҳамун вақти СССР дар Самарқанд дида будам, мекардам дар Самарқанд тоҷико. лекин дар Тоҷикистон ба клуб рафтагиам, ба Қурғонтепа, ба Хуҷанд, чанд шаҳраш рафтагим дар вақти СССР, Зафаровод, Мастчо, Хуҷанд худаш рафтагидем. надида будем ҳам хечира мушкилкушоро, лекин ҳозир дар асри 21 мутаассифона ҳамин вуҷуд дорад. ин мушкилкушоро рӯзи чоршанбе мекунанд, баъд аз бибиҳо аз ким киё ба талаб мекунанд. ин ширк аст. дар ёд гирен, дар гӯш гирен ки дар ояти Қуръон омаде аст ки Аллоҳ таоло ҳама гуноҳа мебахшад. дар сураи Бақара омадааст, дар сураи Оли Имрон, дар бисёр ҷоҳо оятҳо омадааст ки дар бораи ширк хабар медиҳад. Худо ҳама гуноҳ мебахшад, ширк намебахшад. ширк маънош чиye? Ширк маънош он ки ба касе ё аз касе ба касе бовар кардан, аз касе чизе талаб кардан, ёрдам ҷустан. ино чӣ мегӯянд? биби чӣ мегӯянд? Робияи Балхӣ. робияи Балхиро ман таърихша хондагӣ, донистагӣ медонам ки вай шавҳар накардагия, аз дунё бешавҳар рафтагия. чӣ қадар мусулмони сахт будагия. лекин чӣ будагия? аҳли тасаввуф будагия ҳамин робияи Балхӣ. ана ино аз аҳли суфиё будастем. ана ино мегӯянд ки робияи Балхӣ гуфта ба забон наметавонам гуфта ки ёрӣ меҷӯянд анамон мушкилаи моро осон ки дар зарурии динӣ омадааст ки мушкилкушоям Қуръон ҳаст, роҳнамоям Қуръон, ҳоҷатбарори ман уст, раҳматнисори ман уст. ман хоҳам аз худованд Қуръон диҳад маро панди ғайри қуръонӣ бар ман орад нодонӣ. ҳамин мисрои шеър касе ки мактаби тоҷикиро хонда бошад медонад ки мисрои шеър чӣ мегӯяд. мо ба ғайр аз Аллоҳ таоло аз касе бояд ки ёрӣ наҷӯем, мадад наҷӯем, барои ки ширк мешавад. аз каси мадад ҷустан, ба касе бовар карданам ин ширк аст. ин ширки калон ҳисобида мешавад. аллоҳ таоло ҳама гуноҳ мебахшад, ширк намебахшад, ба он шарте ки пеш аз мурданаш тавба карда бошаду аз ширк баргашта бошад. лекин инсоне ки доим ҳар чоршанбе мушкилкушо мекунад, яке мурад дар рӯзи чоршанбе яке мурад аз дунё гузарад. аллоҳ таоло ин гуноҳи инсон намебахшад. ояти Қуръон хабар медиҳад, ин сухани Аллоҳ таолост, ваъдаи Аллоҳ таолост ки Аллоҳ таоло ҳама гуноҳ мебахшад, ширк намебахшад. ширк маънош чиye? Шарик овардан. мегӯям ки ин шарики ман аст, ҷураи ман аст, бо ёрии ҷура меҷӯ мерем шарикӣ мекунем романе. анам шарик кардане ки ба дар Аллоҳ таоло баробари худовандро намоз мехонад, рӯза мегирад, ҳама корро мекунад, лекин мушкилкушо мекунад. ин ибодатош чӣ ҳастае? чӣ мегӯянд? бесамар, бенатиҷа мемонад. бале, ҳама корро мекунем. мисол нигоҳ кунед, дар ҳамин ҳаёти мо мисли чӣ мисол шумо буда мисол биёрам? мисол ки мисол ҳама документа мо дорем, ҳама документа мо дорем барои донишгоҳ дохил шудан, на ҳама документа дорем, паспорт дорем, прописка дорем, мисол аттестат дорем, лекин справка аз ҷои истиқомат надошта бошед қабул намекунанд. ё ки аз духтур гузаштагӣ набошед қабул намекунанд. хаса духтур бояд гузаред дар асри 21. тасаввур мекунед шумо ки вақте ки инсон ҳама корро кардагӣ, ибодат кардагӣ, лекин ширка тарк кардагӣ нестай, ширки ӯ тараф мондагӣ нестай, Аллоҳ таолоро қабул мекунад? не. ина Қуръон хабар медиҳад ки ҳама гуноҳ Худо мебахшад, ширк намебахшад. ширк ба шумо фаҳмондам ки ба ғайр аз Аллоҳ таоло ба касе бовар кардан, аз касе ёрдам ҷустан ё ба чизе бовар кардан, аз чизе талаб кардан. ба монанди чӣ? Ба монанди ту морбоз, банд-рад мома дар гарданашон меовезанд, хуб, ё ки дар хонашон нал мезананд, ё ки хор кушол мекунанд. ино ҳама чиз мешавад, ашёҳои беҷон. ба чизе бовар карданам ширк ҳисобида мешавад. бале, мо ба ғайр аз Аллоҳ таоло ба касе бояд ки бовар накунем, ба чизе бояд бовар накунем, аз касе бояд ёрӣ наҷӯем ва ба чизе бояд ки бовар надошта бошем, ё ки аз чизе беҷоне ёрӣ талаб накарда бошем. хоб ин хостам ба шумо расонам ки моҳи шарифи Рамазон аст. касе ки агар кеми кор карда бошад пеш аз Рамазон, тавба бояд ки назди Аллоҳ таоло баргардаду аз ширки мекардааш даст кашаду дигар онро накунад. аз мушкилкушо бояд даст кашад. аз он налу чӣ мегӯянд, хору мӯра чашмию чизе ки дар хонашон овехтагиянд, онро бояд ки як тараф партоянд. дар хонаи мо ҳам буд, дар хонаи мо ҳам буданд, мисол мекарданд аҳли оилаи, лекин фаҳмонам ба аҳли оилам мисол ки мӯра чашми кушол мекарданд, чӣ корое намекарданд дар гарданашон, тумору боз бандрад мома барошон фаҳмонам. мисол аҳли оилаи хештаворам вай кардам, бартараф кардам.
لیکن من کودکی این چیزا رو قبول نداشتم، ولی من نمیدونستم که در دین اسلامی چه درست قرآن خونم میکنه. من این چیزا رو میدم ایدروی نگاه میکنم، میگفتم که با فکر میکنم درسته. من هم کودکی همین خیلی تو ما رو چی میگن باز باندارد نامه و این چیزا رو قبول نداشتم. در گیت قبر میگشتم قبول نداشتم، از دور میستادم نگاه میکردم که مردم پیر میروند تا میخوان گیت قبر رو طلب میکنن هرچی. من به خدا میگفتم که کودک 10 ساله و 10 سال بودم، گفتم که این خطا میکنن و درسته به فکر من. لیکن قرآن خواندم فهمیدم که شرک بوده است. این الله تعالی هم از زمان گرفته شرک رو امان نمیبخشه. زنده سلامت خانه سلامت باشید. Поделись лайк و подписаться فراموش نکنید.